дар Тоҷикистон коршиносону таҳлилгарон ба бархурди ахири Русия нисбати тоҷикон ки боиси вокуниши Душанбе шуд, назарҳои гуногун доранд. абдумалик қодиров таҳлилгари тоҷик бар ин назар аст ки амалкарди мақомоти Русия дар баробари муҳоҷирони тоҷик як нав қасосгириест ки он ба нафъи худи Москав нахоҳад буд. шояд яке аз сабабҳои дигар он бошад ки дар солҳои охир муносибати Тоҷикистон бахусус баъд аз шурӯи ҷанг дар Украина муносибати Тоҷикистон дар сатҳи баланд нисбати Русия каме тағйир ёфт ва Тоҷикистон ҳукумати Тоҷикистон махсус нишон дод ки мо дигар он нафарҳое нестем ки нисбати мо чунин беҳурматӣ муносибат карда шавад ва мо мехоҳем ки воқеан нисбати мо эҳтиром ба ҷо оварда шавад ва ҳамин муносибат ҳамин тарзи рафтор шояд ки дар мафкураи роҳбарияти имрӯзаи Русия як ҳисси қасос, як ҳисси қасдгириро ҷойгир кард ва имрӯз ки чунин ҳодисаи Крокус рух дод, он чӣ ки дар Крокус Сити Ҳолл рух дод ва муҷримои асосӣ шаҳрвандҳои Тоҷикистон ба ҳисоб мераванд ва аз ҳамин фурсат истифода карда ҳукумати Русия имрӯз аз мардуми тоҷик як гӯсфандҳои қурбонӣ сохта истодааст. бархе коршиносони дигар бар ин назаранд ки рушди ҳамкориҳо бо кишварҳои аврупоӣ боиси нигаронии Русия шудааст. ва дар ин робита бояд таъкид кард ки анҷоми дидору мулоқоти раиси ҷумҳурии Тоҷикистон дар сатҳи хеле баланд бо вазири корҳои хориҷии шоҳигарии Британияи Кабир ва раҳбарияти Ватикан ва инчунин Италия ки аслан ин се кишвар дар робита ба ҳодисаҳо оид ба низои ҳарби сиёсӣ миёни Украина ва Русия дар доираи стратегияи Иттиҳоди Аврупою НАТО ва ғайра муаммою мушкилиҳои зиёд дорад, аммо Тоҷикистон манфиатҳои худаша дорад ва стратегияе дорад ки аз сиёсати хориҷӣ он ки моҳияти он бисёр зинагӣ, яъне многоступенчатая внешняя политика мешавад ва он тафовут дорад аз сиёсати дарҳои боз ва аз сиёсати бисёр самта будани хориҷӣ ва ғайра. шояд боиси нигаронии шарики стратегии мо русҳо шуд ва онҳо ин дафъа низ мувофиқи мақсад донистанд ки ба муҳоҷирон чунин муносибат кунанд. дар чанд рӯзи ахир хабарҳо аз банд мондани садҳо шаҳрванди Тоҷикистон дар фурудгоҳҳои Русия расонаӣ шуд. вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон дар баёнияи рӯзи 28 апрел вазъи шаҳрвандони дармондаи кишварро душвор ва шароити нигаҳдории онҳоро нохуб тасвир кард. мақомоти Русия банд мондани хориҷиён аз ҷумла тоҷиконро дар гузаргоҳҳои сарҳадии ин кишвар рад накарда, аммо муваққатӣ ва чораи пешгирӣ аз терроризм номиданд. таҳлилгар Набӣ Юсупов мегӯяд, ба чунин иддаои ҷониби Русия наметавонад розӣ бошад. мумкин аз дохили худашон ягон гап баромадагӣ ҳатман ҳамин тоҷикҳо мебинам гуфта карисоданд, лекин ман фикр мекунам ки бефоида ин корашон. боздошту тафтиши муҳоҷирон аз Осиёи марказӣ аз ҷумла Тоҷикистон дар Русия пас аз ҳамла ба Крокси Москав бештар шуд. мақомоти Русия то кунун дар пайванд ба ин ҳамла ки 144 кушта бар ҷой гузошт ва масъулияташро Доиш пазируфт, 13 касро дастгир карданд, 12 нафар аз Тоҷикистон ва 1 нафар аз Қирғизистон.